фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия. бо мақсади баланд бардоштани сатҳи некуаҳволӣ ва таъмини ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ мутобиқи моддаҳои 143, 147 ва 149 Кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 36 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати давлатӣ ва моддаи 51 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ фармон медиҳам. аз 1 январи соли 2022 маоши вазифавии меъёрҳои тарифӣ, хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба андозаи 25% ва дигар кормандони ин мақомот ба андозаи 20% зиёд карда шавад. маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани коэффициентҳо барои рутбаҳои ҳарбии хизматчиёни ҳарбӣ ва махсуси кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рутбаи қаторӣ то лейтенант 830 сомонӣ ва аз рутбаи лейтенанти калон то генералии артиш 745 сомонӣ муқаррар карда шавад. андозаи маоши заминавӣ ҳамчун асоси коэффициентҳои тарифӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ, якум, дуюм, сеюм, чоруми хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ ба андозаи 745 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум, ҳафтуми хизмати давлатии мақомоти зикргардида ба андозаи 830 сомонӣ ки дар сохторҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ фаъолият менамоянд муқаррар карда шавад. аз 1 июли соли 2022 ҳадди аққали музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷумҳурӣ ба андозаи 600 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм ба истиснои кормандони раёсати Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва муассисаҳои тобеи он, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, дигар ташкилотҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар ташкилотҳои бюҷетӣ 20% зиёд карда шавад. андозаи маоши заминавӣ барои ҳисоб намудани маоши вазифавии кормандони соҳаи тандурустӣ 20% зиёд карда шуда 366 сомонӣ муқаррар карда шавад. андозаи маоши заминавӣ ҳамчун асоси коэффициентҳои тарифӣ барои хизматчиёни давлатии мансабҳои маъмурии категорияҳои олӣ, якум, дуюм, сеюм, чоруми хизмати давлатии мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ба андозаи 745 сомонӣ ва барои мансабҳои маъмурии категорияҳои панҷум, шашум, ҳафтуми хизмати давлатии мақомоти зикргардида ба андозаи 830 сомонӣ муқаррар карда шавад. маоши вазифавии кормандони ҳайати техникӣ ва хизматрасонии мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти судӣ, прокуратура ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот ки аз ҳисоби бюҷети давлатӣ маблағгузорӣ мешаванд ба андозаи 20% зиёд карда шавад. стипендияҳои амалкунандаи донишҷӯён ва дигар намуди стипендия аз ҷумла стипендияҳои президентӣ ба ғайр аз курсантҳои муассисаҳои олии ҳарбӣ ва Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 20% зиёд карда шаванд. андозаи нафақаи амалкунандаи нафақагирони ятим ва ноболиғон ки бинобар маҳрум шудан аз саробон ба онҳо дар асоси Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ нафақа таъин ва пардохт мегардад ба андозаи 25% аз андозаи ҳадди аққали нафақаи аз рӯи сину сол муқаррар гардида зиёд карда шавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ амалишавии фармони мазкурро дар соли 2022 аз ҳисоби маблағҳои дар бюҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои маблағгузории фонди музди меҳнат ва таъминоти нафақа
пешбинӣ шуда маблағҳои бақияи озод, иҷрои барзиёди даромади буҷети ҷумҳуриявӣ, буҷетҳои маҳаллӣ ва буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби сарфаи дигар моддаҳои хароҷот, маблағҳои захиравии буҷети давлатӣ ва маблағҳои махсуси ташкилотҳои буҷетӣ таъмин намоянд. дар муҳлати 3 моҳ қарорҳои худро ба фармони мазкур мутобиқ намоянд. ҳисобкунии музди миёнаи меҳнат барои пардохти рухсатиҳои меҳнатӣ, кӯмакпулӣ дар вақти аз кор рафтан, кӯмакпулӣ барои корношоямии муваққатӣ ва дигар ҳолатҳои ба пардохти музди миёнаи меҳнат алоқамандро ба ғайр аз нафақа мутобиқи тартиби ҳисоб кардани музди миёнаи меҳнати кормандон дар ҳамаи ҳолатҳо пардохти кафолатнок ҳангоми иҷрои вазифаҳои давлатӣ ё ҷамъиятӣ, ҳангоми пардохти музди рухсати меҳнатӣ, ҳангоми пардохти музди меҳнати давраи гузаронидан ба кори дигар, ба ғайр аз музди меҳнати миёнаи меҳнат, ҳангоми таъин намудани нафақа ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июни соли 2007 таҳти рақами 313 тасдиқ шудааст, амалӣ намоянд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 13 январи соли 2022